Наконец-то! Чокади танушаки финдикфлейшн. Ҷон, буро биним, таки ганда почом ларздесаям. Ягон чилик татреза буро биним та тамом. Чӣ? Намеброи? Наброй, агар ранги динангӣ мекунам. Чӣ кор мекунам? Мешинам, тра ждать када кай меброй. Дар болои башняи хонатон мегӯй во бихӯрем? Не, не, ҷон, намешавай хеле. Ман хидмат дар ҳами ҷавонӣ дар Парвиз ТВ диданӣ нестам. Хорошо, жду. Мега, биё дар болои башняи хонамон во бихӯрем. Назанам дохи зебире аз нам бугӯи Гулмаҳмади гилғимчаи. Ман наметарсам. Рафтан да мерам, не ки бега даку дар пишти кала уҷа сразу знаки Парвиз ТВ мезанам. Барои ҳамин ман хидмат дар ҷавонӣ ҳайф карда нестам. Ина, дидӣ уже? Ҷон, набро, набро, ки уже сангали гиде гали, сайвали гиде вали. Оилаи санго ҳамаш ҳамҷадан. Ҳамин кала та айтреза бурор бинем та. О. Тамом. Ҳамин олимо меган, ҳар ки фар омад аз мошин, агар мошин задакш мурд, рост дарини қавр мерава. Барои ҳамин ман шишта мефуром. Ноширги дохи тануш.